расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни дуюм рақами рейтинг Дастин Порье бо рекорди 28.7 ва панҷум рақами рейтинг Майкл Чендлер бо рекорди 23.7 рӯзи 14 ноябр дар турнири UFC 281. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ҷангвари машҳури UFC Тони Элкокуй Фергюсон оиди ба вазни нимёна баромадан ва оиди рақиби дар пеш истодааш Ли Ҷинглианг фикрҳояшро баён кард. ман шодам ки ба вазни нимёна бармегардам. дар ин вазн рекорди ман 14.2 аст ва қариб ҳамаи ғалабаҳои ман дар ин вазн бо тариқи нокаут буданд. барои ҳамин ман боварӣ дорам ки дар ин вазн ман худро хуб ҳис мекунам. ман дар ин ҷо барои ғолиб шудан омадагиам. Ли Ҷинглианг ҷангвари хуб аст, аммо ӯ шикаст хӯрданро дӯст медорад ва ӯ хуб медонад ки ман шикаст доданро дӯст медорам. мо ният дорем ки ба қафас бароем ва одамонро ҳайрон кунем. ин муҳорибаи дурахшон мешавад, гуфтааст Элкокуй. ҳамчунин Фергюсон оиди чемпиони пешинаи вазни сабук ва рақиби деринаи худ Ҳабиб Нурмагомедов фикрҳояшро баён кард. ман шахсе ҳастам ки Ҳабибро ба муҳорибаҳо бармегардонам. ӯ карьераи худро ба анҷом расондагӣ нест. вақте ки гап оиди марги инсони наздикбудаи ту меравад, пас барои ту каме танаффус лозим мешавад ки фикрҳои худро ҷобаҷо кунӣ. ва падари ӯ мехост ки мо бо Ҳабиб муҳориба гузаронем. ӯ ин суханҳоро пеш аз маргаш гуфта буд ва Ҳабиб аниқ ин суханҳои падарашро дар сараш нигоҳ доштааст, гуфтааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Тони Фергюсон ва Ли Ҷинглианг аллакай шаби 11 сентябр дар турнири UFC 279 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир мешавад. бояд қайд кард ки ин муҳориба дар вазни нимёна баргузор мегардад. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев умедвор аст ки рақиби ӯ Нейт Диас то панҷум раунд зинда мемонад. ӯ чӣ кор карда метонад? муҳорибаи мо дар вазни нимёна мегузарад. ман ҳатто зидди ҷангоҳарони вазни вазнин ҷангида метонам. фикр мекунам ки Нейт ба дуюм раунд баромада наметонад. аммо ба ҳар ҳол ман умедворам ки ӯ тамоми 5 раунд дар пойҳояш истода метонад. агар ки ӯ ин корро кунад, пас ӯ дили худро нишон медиҳад ва аз UFC ҳамчун ҷангоҳар меравад. агар ки ман ӯро дар аввали муҳориба шикаст диҳам, пас одамон мегӯянд ки ӯ пир шудааст ва бояд ки карьерашро ба анҷом расонад. лекин ба ҳар ҳол нақшаи ман баромадан ва сари ӯро аз танаш ҷудо кардан аст. ман дар ин ҷо барои бозӣ ва барои бал ҷамъ кардан омадагӣ нестам. ман ба ин ҷо барои онҳоро шикастан омадагиам, гуфтааст Чимаев. дӯстон, агар шумо пресс-конференсияи UFC 279-ро бо иштироки Ҳамзат Чимаев, Нейт Диас, Тони Фергюсон, Ли Ҷинглианг бо забони тоҷикӣ интизор бошен, пас биёен дар ҳамин навор 4000 лайк ҷамъ мекунем ва ҳамин гуна мо мефаҳмем ки барои шумо ин пресс-конференсия шавқовар аст ва ҳамин ки пресс-конференсия барояд, мо дарҳол онро пешкаш шумо мекунем. 4000 лайк дӯстон, рафтем. варзигари машҳури тоҷик Муин Тоҷик Ғафуров барои муҳорибаи унвонии худ дар ташкилоти LFA омодагии ҷиддӣ дида истодааст ва ӯ тамринҳои худро дар институти UFC бо ҳамроҳии ҷангоҳарони UFC ба монанди Мераб Дувалашвили гузаронида истодааст. ҳамчунин Муин шаби гузашта дар саҳифаи иҷтимоии худ навор бо ҳамроҳии Тони Фергюсонро гузошта, дар поёни ин навор чунин навишт: бо ҷангвари ваҳшӣ Тони Фергюсон. хотиррасон мекунем ки рақиби Муин Ғафуров барои камарбанд ҷангвари бразилӣ Диего Силва хоҳад шуд ва муҳорибаи онҳо рӯзи 14 октябр дар турнири LFA 144 баргузор мегардад. мо ба Муин омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, ҳатман дар канал обуна шавен, фикр ақидаотонро нависен то боздид хонободу сарбаланд бошен ва оиди 4000 лайк фаромӯш накунен.